Чизпараст хуштоманам. Э, неки худам дигай бадам дай, қадар духтари хушу зоидам. Э, оча. Хоб, нигоҳ, духтарам, бриллиантота гирифтам, тиллота гирифтам. Почти ҳамашта гирифтам. Акам духта манора ки шу додӣ мекунӣ да? Итане ки чор курпа чап тироиш кунӣ. Вой, Умедахон, шуморам чой гардонана ёд бигирем, ба наздики тӯйтон мешавад. Барои чӣ ёд гирам, ҳамиқаш баса. Ҳа? Вақте ки келин шид, ёд мегирад. Там вақте ки якум бор омадӣ, балоро намедонистӣ. Бахшиш, очаҷон. Ина, очаҷон, либосҳои Умедаро хушрӯ дарзмол карда мондум. Пакет да бидошт, хушрӯ карда, аккуратно карда мон. Нашин, ҳамаша хушрӯ таҳ карда, ҷобаҷо карда мемонам. Либосҳои тозаи турецкий фасон кардагим духтарамда. Тара боша чор курта қад шуда. Очаҷон, чӣ гуфтестен? Чор курта қад наёмадам ку. Ака мегуфта боши, Америка, Дубай оварда бош. Дида будам охи. Туи ман хушрӯ гузаштан, келин. Дидӣ, духтарма, ранги Хурам Султон шид. Қадама диди, келин, даҳаш возмон чизои мара дид. Ҳа, нумша биги, гӯшаб қада занг диста ку, чӣ мегӯяд? Алё, ассалому алайкум, құдаҷон. Созен, нағзен, шалпариёи тура бироварден охи. Духтарам дига хестани то намемона. Қада, духтар та пешаи рӯе кади, ёд надодӣ, ки сар барва хесан дар кора. То нимирӯза хоб мекуна. Бахшиш, очаҷон, қитағма гирифт. О, худо тура бизана, ичи нағма буд. Иҷа.